воқеан он барзгаре ки ба замин меҳр ва муҳаббати хоса дораду сидқан ва софдилона заҳмат мекашад, подоши арзишманде ба каф меорад, хирмани дилхоҳу бобаракат мебардорад. Мусулмонқул Юлдошев аз ҷумлаи чунин деҳқонони асил аст ки тавассути меҳнати ҳалол ҳамасола аз заминҳои лалмӣ ҳосили хуби гандуму зағир, кунҷид ва тарбузу харбуза роёнида нақшаҳои бар зимма гирифтаашро сарбаландона ба иҷро мерасонад. Мусулмонқул хусусан дар бобати роёнидани ҳосили фаровони тарбузу харбузаи лалмӣ таҷрибаи ғанӣ дорад. бо ин амалаш ӯ ҳар сол коми садҳо касонро ширин гардонида кори хайру савоберо иҷро менамояд. ҳамеш ҳамаи зироатҳои лалмӣ ба кори мешавад, меҳнатша кунед, нам намепарад, ҳосили нағз метиҳад. лалмӣ бо тарбуз каридем, тарбузу харбуза коридем, кунҷид коридем, зағир коридем. зағир як гектараш 1 тонна 100-900 кило ҳамин камаш ба ҳосил гирифтем. тарбузи харбуза хеле хуб шудагӣ, мана тарбузи харбуза мана меҳнаташ кардем, чопуқ кардем, як 5-6 бор алафаша чиндем. ҳозир мана чиндан ва тайёр шуд пухтагӣ. мана имрӯз пага тарбуза харбуза мечинем. хоҷагӣ мана калхозчиён ба пахтачиноба метиҳанд, тақсим мекунанд. ҳосил имсолам хеле хуб, худо хоҳад ҳосили нағз мегирем. аз тарбузам ва харбузам ҳамеш хуб ҳосил дошудааст. деҳқони асил Мусулмонқул Юлдошев як одати хубу писандида дорад. ҳар сол аз ҳосили тарбузу харбузаи роёнидааш бошандагони хонаи кӯдакони шаҳр, муассисаи давлатии хонаи пиронсолони деҳаи Батош ва дигар ашхоси эҳтиёҷманду камбизоатро шаҳдком менамояд. тарбузи мана сиёҳ зимистонро меистодагӣ, бо тарбузи астрахан, тарбузои мана барвақтпазак, харбузои мана оби навод, амирӣ, бури калла ва харбузаи зимистона меистодагӣ, харбузаи зимистона ҳамин намидо 6-7 намуди тарбуз, 6-7 намуди харбуза мекорем ҳар сол. дар воқеъ аз он замоне ки кооперативи истеҳсолии дӯстии шаҳри Турсунзода бо ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди агросаноат ҳамкориро оғоз кард, кор дар ин хоҷагӣ ранги дигар гирифт. замин боз ҳам самароноктар истифода мешуду боздеҳи он низ дилхоҳтар гардид, чаро ки таъминоти техникиву нуриҳои минералӣ беҳтар шуда маоши деҳқонон хеле зиёд ва дилбастагии аҳли заҳмат ба замин афзуд. бародар ҳамин одам мешавам. ман ҳар сол ҳамин одамро омада ёрдам кардам. ҳамин одам ба раҳмат ки ҳамин деҳаи мақсимгор ки район регара абисмеш мекунад. ман планша ҳар сол аз зиёд иҷро мекунад. ман 3 сол 4 сол ҳамин одам ба ёрдам метиҳад. кунҷид мекорад, ҳамин ёрдам метиҳад. мана гандум мекорад. гандум зиёд шикати планша буд кард ин одам. ҳамин одам ба раҳмат ки ҳамин ки биёд ҳамин холӣ намерад. ҳамин даст одам вай дилаш шод одам. алон хоҷагии дӯстӣ 351 гектар заминро дар ихтиёр дорад. имсол кишоварзони хоҷагии мазкур дар майдони 212 гектар пахта коштанд ки айни ҳол ҷамъоварии он муташаккилона идома дорад. ногуфта намонад ки кишоварзони хоҷагии деҳқонии дӯстӣ ҳарваҷаб заминро мувофиқи мақсад ва оқилона истифода менамоянд ва дар бобаракат гардидани хирмани имсола саҳми арзанда мегузоранд. собирҷон Саидов, Зафар Асанов, шаҳри Турсунзода, ҷаҳоннамо.